сада аз кӯҳантарин ҷашнҳои мардуми тоҷик маҳсуб ёфта, таърихи он ба давраҳои тамаддуни бостонии ориёӣ рост меояд. Ин ҷашн ҳамасола дар даҳаи охири моҳи январ таҷлил гардида, ба 50 шабу 50 рӯзи боқимонда то фарорасии ҷашни Наврӯз дарак медиҳад. ҳамин аст ки маҳз аз ҳамин ҷо номи ҷашн сада яъне сад гирифта шудааст. мутобиқи солшумории мелодӣ, ҷашни сада ба поёни шаби 30 ва оғози 31 январ рост меояд, яъне пас аз 40 шабонарӯзи омадани шаби ялдо, пас аз гузаштани чиллаи калони зимистон фаро мерасад. пайдоиши онро абулқосими фирдавсӣ ба подшоҳ ҳушанг нисбат дода, дар асари худ шоҳномаи безавол қайд мекунад, ки ҳушанг ба мардуми замони худ тарзи афрӯхтани оташро омӯзонид ва ҷашни садаро бунёд гузошт. дар замони ғазнавиён ҳамин хел дар шаби сада ҳамин гуна оташ меафрӯхтанд, ки то аз 10 фарсанг баландии шӯълаи забонии ҳама оташ намоён буд. шумо тасаввур кунед, вақте ки гулхани бузург, оташи бузург меафрӯзанд, табиист ки мардум ҷамъ меоянд. аллакай ин ҷашнҳо мисли садаю наврӯзу меҳргону тиргон аллакай як нав тафовути байни табақаҳои иҷтимоӣ аз байн мебаранд. аҳли давлатро назди халқ мебуранд. ҳамин фазилати сада ҳам мисли дигар ҷашнҳои миллии мо, бостони мо ин аст, ки инҳо як ҷашнҳои ваҳдатмеҳвар, ҷашнҳое ки заминҳои инсонпарварӣ, инсондӯстӣ доранд, инсонҳои ба ҳам меоваранд, рӯбарӯи ҳам меоваранд. бино ба тадқиқоти олимони мардумшинос ва мутахассисони фолклор, таърихи нишонаҳои пайдоиши ҷашни сада, ки марбут ба хуршед ва тимсоли он оташ мебошад, хеле қадимӣ буда, ба замони пеш аз ориёӣ ва ҳатто аз он ҳам дуртар мерасад. дар фарҳанги асотир ва достонвораҳо дар адабиёти форсии Муҳаммад Ҷаъфари Ёҳақӣ омадааст, сада мансуб ба адади сад, ки аслан аз вожаи садаки паҳлавӣ моя гирифта ва дар арабӣ сазак ва садақ шуда, ҷашнест, ки баҳманрӯз аз баҳманмоҳ бо афрӯхтани оташ таи мероси хосе анҷом мегирад. садаро ҷашни табиат ва меҳнат низ медонанд, зеро бо таҷлили он поёни ёфтани сардии шадиди зимистон ва наздик шудани фасли киштукор истиқбол мекарданд. то ба ин дам боқӣ мондани ҷашни сада маънияш ин аст, ки дар заминаи ҳамин оин муҳаббат ба инсон, муҳаббат ба кор, омодагӣ ба баҳор, ба рӯзи нав, ба кори нав, ба пайкорҳои тоза албатта нуҳуфта аст, таҷассум меёбад, инъикос мешавад. бузургии ниёгони мо, аҷдоди мо аз он дарак медиҳад, ки ҷашнҳои мо, анъанаҳои мо, суннатҳои деринии мо ҳамеша ба бунёди ҷаҳони маънавии инсон, барои бунёди ҷаҳони моддии тамоми башарият равона гардидаанд. эҳьё гардидани ҷашни сада дар замони истиқлоли давлатӣ таҷассуми хирад, фарҳангу маданият ва симои маънавии мардуми кишварро таҷассум мекунад. ин ҷашн анъана ва оину суннатҳои ниёгонро дар худ нигоҳ дошта, то имрӯз ҳифз намудааст. бо фаро расидани он сокинон хушҳолӣ намуда, ба Наврӯз ва кишту кори баҳорӣ омодагӣ мегиранд. садаро ҷашни деҳқонону кишоварзон низ медонанд. марди деҳқон омодагии худро барои кишту кори баҳорӣ гирифта, баҳри омода намудани таҷҳизотҳои кишоварзӣ кӯшиш мекунад. сада ин маҳз иди тақвимии деҳқонӣ аст. сада 50 рӯзу 50 шаб сада карда гуфтам, анамро ба назар гирифта истода деҳқон дар ҷашни иди сада гулханҳои калонро афрӯхта, дар онҷо барои санҷиши ҳамаи лавозимоти киштукор, тухмиҳо, тайёр шудани замин ва ғайраҳоро омӯхта истода, онро ба киштукор ба иди Наврӯз мувофиқ мекунад. дар замони соҳибистиқлолии ҷумҳурии Тоҷикистон бо ташаббуси пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ин ҷашни бостонӣ эҳьё гардида, мақоми ҷашни расмии миллиро касб намуд. дар ҷумҳурии Тоҷикистон бо шарофати истиқлоли давлатӣ ҷашни сада 30 январ ҷашн гирифта мешавад. таҷлили ин ҷашн барои аз нав зинда намудану ба насли оянда мерос гузоштани нозукиҳои тоҷиконаи он вазифаи ҳар як фарди солимақли ҷомеаи тоҷикистонӣ мебошад. ҳамин аст, ки имрӯз сада ҳамчун рамзи ҳуввияти миллӣ, пайванди наслҳо ва эҳтиром ба мероси ниёгон таҷлил шуда, дар таҳкими худшиносии миллӣ
و حفظ ارزش‌های فرهنگی تاجیکان نقش مهم می‌بازد.